Салом алейкум бародаро, мо айфитой бошино расчимка дорем. Аён эспилус нархи картишка шидагире бародаро, беҳад нархи арзон. Мошини ходи мо якта ба якта солша, нарша, запас ходша, ҳамаша симка мекунем. Кево розиди пайша. Салом алейкум бародаро, мошини навбати мо BID. Сампилса моделои навшай EF 007 EV. Мошин 2024 6 моҳаги, запас ходи 605 километр. خیلی ماشین بسیار تعریف نمیکنیم برای که همه چی داره. همه آدم میفهمیدگی میبینه از خودش حس میکنه ماشین چی داره چی نداره. این سال 24 6 ماهی. داره ماشین یگان کمبودی نداره. یاد ماشین چای تازه سویژ نه. این نمره میمونه واتساپ ها. ماشین در خطای قرار داره. ماشین مدت یک هفته در گرانیسه میبروه. باز میبینیم چند کیلومتر داشتگیه. ماشین 3029 کیلومتر ماشین گشتگیه برادران. ای میکنه میریم. салом алейкум бародаро, мошин навбати мо знаки велмастрай, мошин спортивния, неки точно моделша намедонам. ин хитои паданалар ҳар рӯз як модел бировардишта. мошин запас ходиш 650. мошинча спортивния ёзи ҳамаша симка метем бурун берунша. я ҳолати дарош. нархи мошин 16700 доллар. ай бародаро, мошин дар хитои қарор дора. як ҳафта дар граница меброя. ай граница ус расходи мошин 8000 сомон. перегон плит, терминал, растаможка. номрора ватсап да мемонем бародаро. касе дар хели мошинои необични дар корай занг бизанед. мо дар хитоем чи намуди электромобили дар корай ҳастаи бо нархи арзон. мошин бародаро 16700 доллар бо савдо мешавад. ҳай мерем. салом бародаро, мошин навбати мо Leopard S01. запас ход 520, 2024 01 моҳагӣ. мошинча беҳад мошинчаи тозаи хушрӯ. ҳозир дорум берун ҳамаша симка мекунем баломаша бинед навай. мошин сарапина надора, мошин просто чиркина. На офромалгия вагон. Торш поле бакамка. бародаро, мошин дар хитои қарор дора. номери ватсап ҳам мемонем. чӣ намуди электрони дар колаи бародаро бо нархи арзон роӣ мекунем. мошин як ҳафта да меброя. ай граница ба душанбе расходи мошин 8000 сомон. расчётона бигирем. 4000 перегон, 2000 растаможка, 2000 терминал. хитон биём барин 4000 дига эконом мекунем. бародаро гуфтестанд ки BID 2.
Я беҷои думон расид. Ина мошино. Мошин 0 пробег. ҳолати мошин. Ё бародарон, комплектация фурше барои ки диска дора, простояш калпак дора. Аями аяҷа мефаҳмиҳо, айнами экрани калониш. Хайна мошинча. Маълумоти пурра ва номери ватсапа мемонем. Нархи мошин чанд рӯза меравад, то растамошка, то номер, ҳамаи чиша бародаро маълумоти пурра ватсапда занг бизанед метавонед. Растамошка, утилизация чанд сум, номер чанд сум, ҳамаша дар ватсап ҷавоб метавонам. Салому алайкум бародаро. Ина Somon Plus-о. Ҳозир дар бораи мошин маълумоти пурра метем. Мошин 2024 11 моҳагӣ. Скамейкаҳои лиф. Дар буш кайф мекунем. Запас ходиш 605. Хайра дига таъриф намекунем ки худаш та маълум аст чӣ хизура. Ина бародаро, касе да Somon Plus дар кора нархи картишкаш кардем. Номро мемонем. Маълумоти пурра дар WhatsApp. Мошин дар Хитой қарор дорад. Мошин дар Хитой қарор дорад. Як ҳафтада мебурояд мошин ба Кулмара. Маълумоти пурра бародар дар бораи мошин номери WhatsApp мемонем. WhatsApp да занг мезанед ба. Салом бародаро, 2024 Ion S-Max. Запас ходиш 610. Комплектация фул. 360 градус камера. Нархи мошин $13500. Камера 360. Маромад бародаро, номро мемонем. Касе да махулай занг занед. Мошин ҳафтада мебуроя, мошин дар Хитой қарор дорад. Границада наздике. Салом бародаро, мошин навбати мо Limpao S01 2024 7 моҳагӣ. Запас ходиш 510. мошин айни ҳол дар Хитой қарор дорад. Нархи мошин $16300. мошин дар муддати як ҳафта душанбе дар граница мебурояд. дери дер дар 3-4 рӯзам метавонем бироварда. ина бародаро, ҳолати мошин скамейкаҳои лиф. Салон мандарин. Мошинча навай насала фаношам аждаканаш. Пакишкошам навай бародаро. Ай номроро дар WhatsApp мемонем. Номрома занг назанед, киштагия телефон симкарта хатима. Ма дар Хитоем бародаро. WhatsApp-ам 24 соат ҷавоб метавонам гироме. Ки шодай дуруш. Салом алейкум бародаро. Велмастери 2022. Нархиш $7000. То Кулмара. Срочно фурӯхта мешавад. Болони чи мошин омода. Ина мошинчако беҳад тоза хушрой. Касе да махулай номро мемонем. Срочно фурӯхта мешавад. $7000. То Кулмара. Як не чхенавая. Уна болои тревела. Dongfeng L7 2024 10 моҳагӣ. Запас ходиш 520.
салом бародаро, мошини навбати мо ҷили ҷх мошини 2023 09 моҳагӣ запас ходи мошини 450 не ҳолати мошинча пачка балоноша бишхинава я мошинча нархи мошин бародаро 93 000 сомон касе успед куна мегираша мошинча арзон мошини навай мошини бяд свежи ҳай бародаро номро мемонем занг бизанем ин ҳамаш фурӯши ҳамаш бой набуд мошин ҳастай муроҷиат кунед чӣ хеле мошин дар корай ба нархи арзон роӣ мекунем бародаро салом алейкум бародаро ина айон модели навш и вообще ибад бузург будай айон HT будай моделаш запас худаш 672 километр бо ай ҳама зуриш чи будае ки ай ҳама хубиш чие ки 15 минута пур мешава 20 зарядка 15 минута мошинча 672 километр мегарди 2024 12 моҳагӣ ҳозир дурунша мебинем багажа мебинем не худаш бо автоматики хуби мешидай нархаш $26,000 $26,000то душанбе ра 打开所有车窗，好的，打开遮阳帘全部车窗正在打开。关闭后尾箱。打开遮阳 багаб 帘，小心 телевизор шуй меша лупуш шуй меша 危险哦。所有的东西都声控的。 багаб телевизор меша панорама багаж дароша нигоҳ кунед чӣ хеле и вообще ҳашарот будай вообще $26,000 мехарӣ мегӯй оҳ ҷоном дамиде бародаро қапли калом естай дар ҳами ҷони ғаниматон бихаред $26,000 қапли калом естай ҳами любой мардак дора як чинин чӣ дорад аз зиндагиш хайна бародаро номро мемонем ин агар запас худаш ай пеши сёмка 672 километр номро мемонем занг бизанед